қайд намуд Шӯрои уламои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва гирифтани студентский билет аз сину сол вобастагӣ надорад. Мо аз ҳаво гап намезанем ҳеҷ вақт. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи навай ҳатман лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. Мо аллакай рӯзи тақсим кардани падаркаҳоро аниқ кардем. Нафарҳое ки мехоҳед моро дастгирӣ кунед, ҳамин видеоро комментарияша бинед, як номери WhatsApp закрепит кардагиай, ҳамун номери WhatsApp да бидрони салом бинависонед, ҳаракат кунед, дастгирӣ хуб шавад. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо рӯзи Иди Қурбон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян шуд. Имрӯз, яъне ки 11 июн, ҷаласаи навбатии Шӯрои уламои Маркази Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар ин ҷаласае ки имрӯз аз ҷониби Шӯрои уламои Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашт, оиди санаи Иди Қурбон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ карданд. Дар он раиси Шӯрои уламо Саид Мукаррам Абдуқодирзода ва аъзои Шӯрои уламо масъалаи муайян кардани рӯзи баргузории Иди Қурбон ва вақти намозро матраҳ намуданд. Бинобар иттилооти Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими Ҷумҳурии Тоҷикистон, Шӯрои уламо қарор қабул намуд ки тибқи ҳисобҳои илмӣ Иди Қурбон 16 июн таҷлил мешавад. Яъне ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Иди Қурбон 16 июн муқаррар шуд ва вақт соати намози ид боша муқаррар карданд дар кишвар соати 6:00. Инчунин тибқи қарори Шӯрои уламо имомхатибон вазифадор гардиданд ки дар мавзеъҳои худ таваҷҷӯҳи мардумро ба масъалаҳои дастгирии ятимону бепарасторон, сарфаю сариштакорӣ ва пешгирӣ аз исрофкорӣ, назорати кӯдакону наврасон ҳангоми идгардак ҷалб намоянд. Қайд намуд Шӯрои уламои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин буд як информатсияи нав, бародарони азизу гироми қадр. Як бори дигар омади Иди Қурбона ба кулли мардуми тоҷик муборакбод мегум ва акнун комментарияҳои шуморо мехонему, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Дар ҳамин ҷо як чизи дигаро қайд кардан мегзарам. Агар нафарҳое ки хоҳишманд бошед дар Федератсияи Русия ва бихоҳед ки дистансиони дарсҳо бихонед, ба шумо тавсия метиҳем як нафара студентский билет тайёр мекунад. Рақамҳош дар рӯи экран меброяд, дар WhatsApp-ош бинависонед. қонунӣ ҳамаш официалияй. Барои нафарҳое ки бедокумент гаштагиянд, бихоҳед ки запретон накунанд, ҳатман муроҷиат кунед. Ин одам аз донишгоҳҳо сертификат дорад ва гирифтани студентский билет аз сину сол вобастагӣ надорад. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака. Як сола видварения доштам. Срокаш тамом шуд. Россия бреем мешавад. Агар ки муҳлати муқаррар кардаи ҳамун постановлениyaи суд ба охир расида бошад, бале метавонед. Боз аз ҳама хубаш як бори дигар пеш аз рафтанатон проверка кунед вуестона, баъд билет бигиред, хубтар мешавад. Раупов нависондай: мардаки хуб. Иқа расми муҳоҷироя дар ҳар як видеод мемонӣ. Фаҳмо барои просмотро правилно. Аввалан ма ба ту мегум имена ки просмотрое ки шумо мекунед мада пул наметиҳад ва дуюмин ки вақте ки ман дар бораи чизе гап задам, ман сурати ҳамуро мемонам. Як каси дигар нависондаи: салом ака. Кредит гирифта будам. 2 сол мешавад. Наспоридам, депорт мекунанд. Вақте ки шумо қарз мегиред, новобаста аз рӯи ки аз куҷое ки набошад, шумо уҳдадор ҳастед ки ҳамун қарза пардохт кунед ва дар ҳолати пардохт накардан як рӯз на як рӯз мисол шуморо дар суд метиҳанд ва баъдан ба воситаи суд боз маҷбуртар мешавед ки пула пардохт бикунед. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Созед хубем, пешравӣ хоҳонам. Илтимос ҷавоб диҳед. Чандта штраф дошта бошӣ, вид на жительствора аннулировать мекунанд. Агар ки дар як сол аз 2 зиёд кишид, аллакай аннулировать карда мешавад. Боз як каси дигар нависонда ки патента чӣ хел мефаҳмем ки сӯхтагиай насӯхтагиай. Айни ҳол мо ҳамин усулгара надорем. Як вақтое буд ки мо проверкаи патент мекардем, мутаассифона ҳозир ҳамун системаҳо кор накардастанд. Як каси дигар нависонда: кино чӣ шид? Киное ки мо гуфта будем, киноро дар канал партохтем. Боз як кас нависондаи: салом акаи Сорбон. Через спецприём депортатсия карданам. Дар аэропорт паспорт ма санҷидам. Меган маҳкам нестай. Вақте ки шуморо запрет на въезд мемонанд, аз 40 рӯз то 60 рӯз паса баъдан дар баъд задани меброяд ки ба номи шумо запрет ай. Як каси дигар нависондаи: ягон хабарҳои ту ҳақиқат надорад. Хабарҳои ман 100% айтида бисёртар, ҳақиқаташ хубтар ай ва ҳамон одамое ки ҳамин гапа менависонанд, шумо худтон беҳақиқату бемафкураед. Ба ҳамин хотир ҳар чизеро ки мо пешниҳод мекунем, мо доим мегӯем ки даставерни информатсия. Мо аз ҳаво гап намезанем ҳеҷ вақт.
хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то навборҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.